салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангурвабоғ. имрӯз 21 октябри соли 2022 мебошад ва ман қарор дорам дар хонаи бародари худам ҳоҷи Абдухолиқ, қишлоқи Чорбоғ, деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. ва ман ба сами шумо мерасонам ки ба шумо нишон медиҳам дарахти ҷавси маҳаллиро. Анавай кундааш буромадагӣ аст, 6 метр ба гумонам, 5 метр буромадагӣ аст ва ин меваҳои вай. Ман супориш додам барои анамин ҳамсоя ин қатағанин ки ба ман ангури ҷавс чиндате чинтангир сатилда чи анами сатилда қариби пуркадатема. мана имрӯз 21 октябр аст. ангури ҷавсро бинед баъд аз динангии барфу борон чӣ қадар асал гаштааст ва инро бинед чӣ қадар бисёр дорад ҳолӣ. дидед ангури ҷавси маҳаллиро. ангури ҷавси маҳаллӣ беҳтарин ангур аст аз ҷиҳати мазза, аз ҷиҳати лаззат. асал борин мана акам гуфтааст ки асал борин будааст. ин дар ҳақиқат асал борин аст. ҳозир поёнфурор ман як мечашам, баъд гап мезанам ки асал борин шудааст ё не. мана бинед дар дарахт чунон бисёр мондааст. яки соли оянда гуфтааст бародари ман ки хеле бисёр намебонам, чунки донааш сал майдатар шудааст ва дертар донаҳош майдатар шудааст. агар инро камтар монад, донаҳош калони хушсифат мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, бинед ҷавси маҳаллӣ чӣ хел бисёр бастааст. ман аз дуртар рафта ба шумо нишон диҳам. ана аз инҷо бинед чӣ хел бастагӣ. аз аввали чӯйлоб ёки аз аввали воиш ёки аз аввали ҳавоза ёки аз аввали уланг ёки аз аввали ток ба 6 лаҳза гап задам. ана ҳамин дар Тоҷикистон улангам мегӯянд, чӯйлоб мегӯянд, ҳавоза мегӯянд, воиш мегӯянд, ток мегӯянд. ва чӣ гуфтам? чӯйлоб, уланг. мана ҳамин лаҳзаҳои ширини тоҷикихати номбар кардам. ина бинед чӣ қадр бисёр бастагӣ. ҳамдиёрони азиз, аз ин ҷавси маҳаллӣ ман мумкин тахминан як 10 ниҳоли ангур кардагӣ ҳастам. ба кадоми дар кор шавад. марҳамат, ин ангурро агар монед начинед то барф боридана дар тори ҳамин чӯйлоб меистад ва шакар борин шуда, асал борин шуда меистад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурвабоғ бошед. агар маъқул бошад лайк монед, маъқул шуд гуфта гап занед, пурсупос кунед. дар паноҳи худо бошед.